саломи Гризманни ба ҳамаи ҳаводорони Барселона. Чаро Гризманни? Барои он ки мо имрӯз пурра дар бораи Гризманн хоҳем гуфт. Аниқтараш дар бораи рафтани ӯ аз Барселона ё баргашти ӯ ба Атлетико. Хулас қиссаи ивазшавии Саул ва Гризманн инак ба марҳилаи ниҳоӣ мерасад ва бинобар хабарҳои расида якчанд ҷузъиёти кӯчак мондааст ки имрӯз то пагоҳ ҳалли худро меёбад. Агар омода бошед, пас рафтем. Дӯстон, айни ҳол бозингароне ки дар мунтахабҳои худ дар чемпионатҳо иштирок карданд, як муддат ба истироҳати тобистона рафтанд. А бозингароне ки ба тими миллӣ даъват нашуданд, аллакай дар клубҳо тамринҳои худро оғоз намуданд ва борои худро нишон доданд. Онҳо қариб ҳар рӯз дар бозиҳои дӯстона зидди дигар дастову бозӣ мекунанд. Имрӯз қариб 10 бозии дӯстона мегузарад ва барои шавқвар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Онҷо ҳамеша коэффициентҳои баланд шуморо интизор аст ва ба онҳое ки регистратсия надоранд дар аввалин пардохт бо промокоди Барса то 1140 сомонӣ бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ин ҳамагӣ дирӯз буд ки роҳбарияти Барселона рафтани Гризманнро тамоман ва комилан рад карда, томи хабар овозҳои мансуб ба баргашти Гризманнро ба Атлетико бепоя хонд. Аммо имрӯз кор тамоман ранги дигар гирифт. Бар тибқи гуфтаи сарчашмаҳои варзишии испанӣ, Барселона ва Атлетико барои ивазшавии Гризманн ва Саул ба мувофиқа расиданд. Аммо Барселона Антуанро ҳамту сар доданӣ несту барои ин алишбадарак аз Атлетико 15 миллион болоӣ мехоҳад. Аз сукути Атлетико пай бурдан мумкин аст ки ба ин пешниҳод аслан мадридиҳо чандон зид нестанд. Худи бозингарон ҳам аллакай ризояти худро доданд ва интизори анҷоми охирин ҷузъиёт мебошанд. Гризманн айни замон дар истироҳат буда занги телефониро аз Диего Симеоне интизор аст. Фақат аз омадани Гризманн ба Атлетико кадоме аз бозингаронро мебояд дар ҳайати эҳтиётӣ шинад ва ба назарам ин Жоао Феликс аст ки чандон бозии худро дар дастаи Симеоне наёфта истодааст. Албатта рафтани Гризманн аз Барселона аз рӯзи хуш нест. Пӯшиданест ки дастаи каталонӣ ба пул сахт ниёз дорад ва рафтани Гризманн ва зиёда аз ин аз рафтани ӯ 15 миллион ба даст овардан барои Барселона бахти бузург аст. Антуан Гризманн дар Барселона яке аз гирандагони маоши бузург буда бар тибқи шартнома таи 2 соли охир он боз баландтар шуда сарбории дастаро дар вазъияти буҳронӣ бозам вазнинтар мекунад. Тасаввур кунед ки ин маблағ 100 миллионро ташкил мекунад. Кардед? Не, накардед, зеро мо шумо ҳатто онро тасаввур кардан наметавонем. Ин Гризманну Мессиянд ки онро тасаввур кардан метавонанд, балки ин маблағро дар хариду мошину хонаи худ сарф мекунанд. Ана барои ҳамин Лапорта аз Гризманн халос шуда нест. Албатта барои Барса хуб мебуд агар Гризманнро ба ягон дастаи дигар ғайр аз дастаҳои Ла Лига ва бо нархи калон мефурӯхт. Аммо ин ҳам аслан варианти бад нест. Фақат ин ки бо баргашти Гризманн яке аз рақибони Барса бозам пурқуввартар мешавад. Мегӯянд курасояшро як бор гум мекунад, лекин ба назар чунин мерасад ки Лапорта барои кам кардани сарбории буҷаи даста ва ба даст овардани 15 миллион евро иловагӣ тайёр аст асои худро бори дуюм ҳам гум кунад. Рафтани Суарес ва бо Атлетико ҳамагӣ баъди 1 сол чемпион шудани ӯро касе фаромӯш накардааст. Узви роҳбарияти Барселона дар яке аз суҳбатҳои худ гуфтааст ки медонем ки бархе аз мухлисон моро нодуруст мефаҳманд, аммо чӣ кунем ки мо дигар ғайр аз кам кардани вазнинии маблағи буҷа чора надорем. Рафтани Гризманн ба Барселона ба ғайр аз кам кардани сарбории буҷа имкон фароҳам меорад ки даста роҳат маоши Лионел Мессиро пардохт кунад. Ҳарчанд чанд рӯз пеш Ла Лига расман ба Барселона иҷозаи қайди Месси дод, аммо маоши ӯро на президенти Ла Лига, балки президенти Барса бояд диҳад. Албатта Месси 2-3 соли дигар дар ҳамин сатҳ бозӣ мекунад, аммо на 5 соли дигар барои ҳамин Барселона дар нисбати баъдан рафтани Месси ҳам бархе аз андешаҳоро дорад. Ҳарчанд ки Лапорта борҳо гуфт ки Месси 2 сол дар ин ҷо ва 2 соли дигар дар Америка бозӣ карда, сипас дар сохтори Барса кор хоҳад кард. Аммо аз сари Месси биёем дигарбора сари Гризманн, зеро бо рафтани Гриз маъз ҳайати ҳуҷумкоронаи Барса як то кам мешавад. Албатта будану набудани ӯ ба Лео ягон зиёну зарар надорад, аммо ба як ҳайати бутуни ҳамлагарони Барса ки аз Агуеро сар мешавад, метавонад андаке сабукӣ биёрад. Зеро бо ҳама гандагӣ Гризманн бозингари сатҳи олӣ аст ва дар будани ӯ бисёре аз нафарон метавонанд дар ҳайати захиравӣ бишинанд. Гризманн дар Атлетико солна 26 миллион евро мегирад. Саул бошад дар Барселона 12 миллион. Гризманн 30 сола асту Саул 26 сола. Шартномаи Гризманн бо Барса то соли 2024 қурб дораду аз Саул бо Атлетико то соли 2026. Акнун худатон хулоса бароред ки гуфти Игнат Петрович кто круче. Хулоса ин қисса имрӯз ё фардо ба охир мерасад ва Гризманн ба макони будубоши доимии худ
бармегардад ва бо эҳтимоли зиёд карьераи футболии худашро дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасонад. Сайру гашти бозингари фаронсавӣ дар Каталония ба охир расид. Гризманн бо ҳама бурду бохташ яке аз чеҳроҳои хуби Барселона хоҳад монд, зеро ӯ тавонист дар ин муддат барои Барселона хизмат кунад. Аммо аз сӯи дигар бояд донист ки дар Барселона бозӣ кардану худро пайдо кардан ва ҳам ба эркаи мухлисони Барса табдил ёфтан аслан ба қаҳрамонӣ баробар аст ки зуру бозӯи ҳар кас ба ин намерасад. Чунинҳо бисёр буданд ки инҷо исмашонро намегирем, аммо ҳар даста, ҳар макон ва ҳар ҷо гуфти бобои ғулум кафтархонаро мемонад ки яке мешинаду яке мепарад. Ана боз як кабутар аз лонаи Барса парид. аз ин дилгир шудан лозим нест. ҳаёти футболӣ ҳамин аст. ба Гризманн танҳо барор мехоҳем, барои шумо бурдборӣ таманно дорем, аммо хоҳиш дорем ки андешаҳои худро оиди рафтани Гризманн нависед ва мондани як лайкро низ фаромӯш накунед. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.